Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен. Дар номерҳои поён буда 915 61 53 53 муроҷиат намоед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен муроҷиат намоед. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдаки, нефтяник 3 сотиқ замин, 4 дар хона аст бигем, 1 дараш тайёр аст ба зиндагӣ, 3 тои дигар хонаое ки беремонт аст. Дӯстони азиз, роҳе ки мебинем дӯстони азиз, роҳи аз шоҳрои Калон мешавад. Роста ки меем тарафи дасти росто мехирем, хонаи фурӯши ана ҳамин мешавад. Дӯстони азиз, ягон 500-600 метр роҳ аст. Дӯстони азиз, хоб роҳ мебинем латоки ҷубори об аст, роҳ тоза шебин аст. Дӯстони азиз, аз ин бар мешавад мактаби 36 200 метр роҳ то мактаб, аз ин бар масҷиди 5 вақта. Хонаи фурӯши ана ҳамин аст. Дӯстони азиз, ҳозир даромада ҳоли маълумоти хонаро медиҳем. хоб, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. хоб, аввалан мебинем дӯстони азиз, обро, об мушкилӣ надорад, 24 соат об меравад, свето ҳаст. хона ана ҳамин аст. Дӯстони азиз, хонаи временка, як хонаи дигар 3 дар хона, як калидор, полни цементблок, дарунаш обделка, полни кирпичи сирхати бардоштагиан. дар ин ҷо мебинем дӯстони азиз, як то ҳоҷатхона, ҳамом ва як дар хона, як плашадка ҳавлии калон аст. Дӯстони азиз, ҳавлияш бошад 3 сотиқ аст. документҳои хона 100% аст. Дӯстони азиз, хоб, якум хонаро ба навор мегирем. дар ин ҷо як кати дигар, дарахтҳои мевадиҳанда. якум хона ана ҳамин аст, як хонаи 7 метра. хоб, хонае ки нав сохтагиан ана ҳамин аст. Дӯстони азиз, ҳозир медароем, нигоҳ кунед, роста ки дар омадем, калидор мешавад, як хона, 2 хона, 3 хона мешавад. Дӯстони азиз, тирезаҳояш аз тарафи роҳ. болояш пӯшондагӣ нест, тагаш полни монолит аст. хоб, хонаро дидем дӯстони азиз, як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, нефтяник, 3 сотиқ замин, обши 4 дар хона бигем. Дӯстони азиз, як дар хонааш тайёр аст. хоб, об свет дорад, ҳуҷҷатҳо ҳамаш 100%. нархи ин хона $50,000 амрикоӣ. хариди фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. боз муомила дорад. варианти алишӣ дорад, ягон 2 хонага 3 хонага дар марказ бошад. Дӯстони азиз, алиш вариант ҳаст. номерҳо барои тамос 985 04 56 53, як номер дигар WhatsApp 918 70 55 77. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. нафароне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман обуна шавен, лайк монем. нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен дар нефтяни тарафҳои Ленский район, Корвон, тарафҳои марказ, дар номерҳои 915 61 53 53 WhatsApp ҳаст. муроҷиат намоед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.